Toyota Avensis солаш 2006. Мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин. Чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш механик, CD плеер дорад, бортош компютер, ҳама наворотҳои ин замона. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Келташ нест? Ин дута сиденьяҳои пеш обогрев мебошад. Пробегаш 165 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодед мана. Ман ин багажаш, ман ин шторки қафош. Запаскашон ҳайми? Якта баллонаи запаскаш инҷа домкратош ҳаст. Комплект. Дида истодед, полный комплект. Мотор 1.8, сӯзишвори бензин, расход чӣ қадар? 8 литр. Расхода 8 та сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 63 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 37 21 37 31 700. Hyundai Avante солаш 2010. Мошин вагонӣ мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ман ин оиначаҳош кнопочный, регулировка мешавад. Коробкаш автомат, титроник. Ин монитор дорад, CD плеер, бортош компютер, климат контрол, мультирол. Ҳозир ҳай пробегаш маълум не. Ман ин ҳолати салони мошин, сиденьяҳош кожаный мебошад. Ман ин ҳолати салони кафои мошин. Чӣ хеле ки дида истодед, кожаный зар. Пробегаш 135 000 километр, мотор 1.6, сӯзишвори бензин. Расход чӣ қадар ако? Расходаш 8 литр ва сахта мегардад. Ман чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 69 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 708 06 06. Hyundai Sonata солаш 2010. Мошин вагонӣ мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, яъне оиначаҳош кнопочный, регулировка мешавад. Коробкаш автомат, титроник. Дута сиденьяҳои пешаш обогрев, CD плеер, монитор, борт компютер, климат контрол, калиташ анхи стоп-старт. Ҳозир мебинем ки не. Ояш нестми? Чипаш нестми? Чипа. Тамом, они яхтем ту пробегиша бини. Не, ҳам ту пробегиша нишон метиҳад ку, стоп-стара ҳам ту зер кунӣ дигар. Пробегаш 109 000 километр. Яъне ҳолати салони мошин. Яъне ҳолати салони қафои мошин. Сиденьяҳои қафошам яке обогрев будааст. Чӣ хеле ки дида истодаед. Яъне бомаш панорама вала. Мотор 2, сӯзишвори бензин. Расход чӣ қадар яко? Расходаш 10 та 7 та мегардад. Яъне чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 100 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 720 34 34 92 903 95 99. Мошин навбати мо Kia K5, солаш 2012. Ман ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин. Ин балоношам дар ҳолати хуб. Ман ин намуд аз қафои мошин. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, ин кнопкачаи оиначаҳош, коробкаш автомат, сидени пешаш гарм хунук мешавад. Ин бортош компютер, CD плеер, климат контрол, мультирол, ҳама навротҳои ин замона. Пробегаш 205 000 километр. Пробегаш 205 000 километр. Яъне сиденьяш кожаный мебошад, сиденьяш люкс бо. Соҳиба ҳаминҷа ко? Не. Яъне ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. Яъне бомаш панорама чӣ хеле ки дида истодед. Яъне сиденьяҳои қафошам обогрев мешавад. Не. Мотор 2, сӯзишвори газ, газаш родной, заводской. Расходаш намедонам. Расходаш номаълум, мошин вагон мебошад, номаълум. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 95 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 170 66 05 92 765 44 20. Kia K5, солаш 2010. Мошин вагонӣ мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салонро мебинем. Ин дохили салон, сиденьяҳои қафошам обогрев, электропакет, бомош панорама. Ин салон пешаш 4 электропакет, центр замок, яъне оиначаҳош нигоҳ мешавад. Коробкаш автомат, CD плеер, бортош компютер, климат контрол, пробегаш 83 000 километр. Ин мультирол мебошад. Мотор 2, сӯзишвори бензин, расходаш 10 та 7 та мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 105 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 614 08 88 92 770 08 03. BMW E90, солаш 2007. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ман оиначаҳош кнопочный, коробкаш автомат, CD плеер дорад, центр замок, Калиташ стоп старт. Пробегаш 198 ҳазор километр. Мотор 2, сӯзишвори бензин, расход чандта? Расход номаълум, ин хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 931 55 55. Мерседес Бенз Е350, солаш 2008. Мошин вагони мебошад. Мани намуди берунаи мошин хеле ки дида истодед. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Ин дохили салон оинаҳои қафошам электропакет, сиденияш кожаный мебошад. Хеле ки дида истодед. Мани люкам дорад боз. Дохили салони пеш 4 электропакет, сиденияш лифт, оиначааш регулировка мешавад. Мани сиденияш кожаный мебошад. Борташ компютер, климат-контрол, мультирул, пробегаш 89 ҳазор километр. Коробкаш автомат. Мотор 35, сӯзишвори бензин, расходаш 12 сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. Нархи мошин 135 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 771 10 26 92 905 02 00.